Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз саҳиббардорон Mercedes Benz C-класс сечка соли бароишаш 1998 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 2 литрае. Коробка механикаси мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та балонои пачка, 4 та диска, 4 электропакет, салон тоза, магнитофон, радной краска аз худаш ҳастад. Мошин дар шаҳри Хисор қарор дорад. Нархаш 44000 сомония ки бозам савдо ва муомила мега дар назди капоти мошин мекунем мега соҳиб шум. Кадоми бардорӣ ки хеле мошин лозим аст, маҳрамат рақамҳои Тоҷикистон шо ва рақамҳои расташон аст. WhatsApp пайваст дорад, метавонед ки бештар маълумот пураша аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар ҳам хеле мошини фурӯшии хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дорем, метавонед ки маълумотои пураша, қатъи суратош дар номери имо ба саб роҳӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯш да реклама чотка мекунем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотро монед ва видеонавори силкаша падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Opel Vectra аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед. соли бароишаш 1989 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. хоб объем мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механика мега ҳолати мошин хуб аст, дар ҳолати кори қарор дорад ки маълумотуш нестай, маълумот пураша аз худашон мегирен. мошин 4 та балонои миёна аст, салоншам нормалняй, радной краскай. нархаш 13000 сомония ки боз камтарга муомила мекунем мега дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстон, ба кадоми шумо агар Opel Vectra маъқул аст, яъне ки дар кор бошад, арзонак, метавонед ки дар рақамҳои поёмодаш занг занед. чӣ камбудӣ ки дорад аз соҳибашон мепурсед, фақат ба мо гуфтагӣ нестанд, аз худашон айни қадам мегирен, срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем. маҳрамат занг занед, маълумоти пурра аз худашон, фақат лайкотона мондан гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечебек соли бароишаш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаси мошин мега дар ҳолати кория мега, дига маълумот додагӣ нест. дӯстон, хай узр зиёд аз худашон мегирен. 4 та диска, 4 та балонои простой, магнитофон, салон дорад. ростига фақат мега ба телефон аниқтарша мефаҳмонем, фақат одамони харидор срочно мега сум дар курай. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 19000 сомония ки 96 сол аст. бардорон мумкин ягон камбудӣ дошта бошад, барое ки мошин беҳад бад арзон аст, маълумот дурустига нестай. хатон аниқ қадам мегиред, рақамошо дар поёни видео. аз шумо хоҳиш дӯстон ки фақат ҳамин лайкотона шумо мондан ки лайкотон беҳад бад сус шудагай. чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон бояд тагиаси Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1995 солае сӯзишвориш бензин газ ҳар дошт, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри мегад соҳиб шум. коробкаш механикаси мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та дискаҳои худаш, 4 та балонои 60%, салонш нормалӣ аст, магнитофон дорад, радной краска аз худаш. мошин мега 100% мега срочно бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Спитамел, дӯстон, яъне ки шаҳри Хучанд, аз хучанд камтар болотар Спитамел мешавад, дар ҳамонҷа қарор дорад. нархаш 16500 сомония. кадоме ки наличие мегирад мега бо ягон сумгаша мегзарем соҳибшон. кадом дӯстони дам хеле агар Vectra дар коршон, маҳрамат рақамошон дар поёни видео аст, фақат метавонед ки маълумотша бо дига аз худашон аниқ қада гиред, фақат лайкора задан гиред. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириятон. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Daewoo Tico аст ки соли бароишаш 1997 солае. сӯзишвориш бензин газ ҳар дошт, кор мекунад. объем мотораш 0.4 литри мега соҳиб шун. коробкаш автомат. мошин мега беҳад бад 100% мега ҳолаташ хуб аст, яъне ки экономия мега. 4 та балонои нормали, 2 балони пешаш мега пачка, тага ақибаш миёна мега, 2таш пеш нава мега соҳибаш. ҳуҷҷат мега надора мега, салонш тоза аст, краскаш тозаи нава мега, ягон
расход надора, фақат мегири ҳай мекунӣ. Ланҷарош ягон чушош яъне ки мегӯяд кафидагӣ даридагӣ надорад. Дӯстон хай амихел маълумот ҳастад. Мошин дар шаҳри Турсу зода яъне ки регат ҳастад. нархаш 13500 сомон яъне ки боз камтар дигам муомила мекунем. мега дар назди капоти мошин аккумуляторш мега пачка. марамат хай дигар маълумоти пураша аз рақамҳои поёмда хатон занг зада гирен марамат. мошини фурӯши навбатии сайёбардор бояд таҳия аст Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1989 соле ки сурати сафеди радной аст. хосушвараш бензин газ ҳар дош кор мекунад. ҳабиё мотораш 1.6 литри простои коробка механика аст ки мошина мега ҳолаташ беҳтарина 100% мега соҳибшон хайбо аниқ карда мегиред. 4 балонош мега миёна аст, 4 диска люк дорад, кор мекунад. магнитофонамаш 100% мега бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар ноҳияи Бустон тарафи Хучанд мешавад. дӯстони азиз, дар ноҳияи Бустон нархаш 10000 сомония. нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. хай кадом тун агар дар ҳамин наздико бошен аниқ кадам мегирен. мумкин ягон камбуди ҳам дошта барои ки мо гуфтагӣ нест. хай кадом тун ки мошин харед худон аниқ кадам мегирен марама. мошини фурӯши навбатии сайёбардорон Daewoo Matiz аст ки соли бароишаш 1999 сола сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон. абиё мотораш 0.8 литри простои экономни. коробка механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои миёна средния мега 4 дискаҳои худаш магнитофон салоншам нормалия радной краска. мошин мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. 7 моҳига қариб ҳуҷҷат дорад мега соҳибшон. ҳуҷҷатош яъне ки срок аст. бо нархи 13500 сомон фурӯхта мешавад ки бозам арзон мекунем. мега 13500 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин мекунем. мега дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо агар ҳамин хеле мошин лозим бошад рақамҳошро дар поини видео аста метавонем бештар маълумот гирем. фақат хоҳиш карда ки одамони харидор занг занам, беҳуда занг назанам. одами коргар будем, фақат одамони харидор мега соҳибшон. марама дигар маълумота гирем. мошини фурӯши навбатии сайёбардорон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 сола ки сӯзишвориш дизел аст. абиё мотораш 2 литри коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балонои 70%, салон тоза, магнитофон система мекошуда, пӯстагӣ надора мега то ҷое ки маълум дода астанд. радной краска ҳамин хелай мошин мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 28000 сомон ки камтар дига муомила мекунем. мега дар назди капот аввал мега ки шурӯъ мега маслиҳат кунем. мега баъд занг занем. мега беҳуда занг назанем. мега соҳибшон ҳамин хел маълумот пешниҳод кардаги ҳастанд. дӯстон хуб рақамҳошро дар поини видео марама дигар маълумот пураша аз рақамҳои поёмда хатон гирен. дӯстони азиз мо бошад навора давом медиҳем. мошини фурӯши навбатии сайёбардорон Mercedes-Benz C-класса ки ятаи дига сечка соли бароишаш 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литр аст. коробка механика аст. мега мошин 4 электропакет дорад, люк дорад, кор мекунад. мошин мега 100% магнитофон, салон тоза, диска ҳамаш радной аз худаш аст. маълумотҳои пураша мега кадоме ки мехарам мега телефон кати хадом мефаҳмам мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 38000 сомон ки кадоме ки мехарам мега наличи сум кати муомила мекунем. мега беҳуда дига занг назана. кадоме ки мехарад бия мошина мега ай пеш бина мега баъд савдо мекунем. мега мошин 100% ягон задагӣ пӯстагӣ надорад. бардора марамат на сечкаи хуб аст, яъне ки сечкаи простой метавонем ки дар рақамҳои поёмда занг занем. бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар ҳам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза чизе ки барои фурӯш дорем барои реклама метавонем ки маълумоти пураша қатъи суратош дар номери имо ба саб роя кунем. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мемонем. мошини фурӯши навбатии сайёбардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли бароишаш 1997 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. абиё мотороша 1.6 литри простой мега коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. якта камбудия мега дига ҳамаҷош 100%. мотор мега камтар дуд мекунад. дига ҳамаҷош мега 100%. 4 балонош пачка мега 4 диска 7 моҳи дига ҳуҷҷат, салон тоза, магнитофон ҳамаш чизои радноиш мега фақат мотор дуд мекунад. мега соҳибшон дига камбуди надорад. хайхтон бо аниқ кадам мегирем. бардорам мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 26500 сомон қариб 27000 сомон мешавад. мисол бо муомила мекунем. кадоме ки мехарад муомила мекунем. мошин хай камтарак расход дорад. дӯстон ки мошинча светои хадавой аст ки мошинчаҳо мисол
агар я расход кунем бо қимат фурӯхта метавонем кадомитон агар амихел ният дошта бошем. Марҳамат рақамошро дар поини видео ҳаста метавонед ки маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гиред. Марҳамат. мошини фурӯши навбатии сайбардарон Mercedes Benz C-класса сечка хобсоли бароишаш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад, объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механика аст ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 та диска, 4 та балонаи 80%, салон тоза, электропакет, родной краска, магнитофон ҳамаш кор мекунад, 4 электропакет, ҳамаш кагнада ҳуҷҷат, ҳамаш қоидавӣ мега, хай бо маълумоти пурра телефон катӣ мега, фақат одамони харидор. мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 39500 сомония ки боз мега дар пеши мошин мега маслиҳат мекунем. мошинча мега тенҷ бада тоза ҳай, яъне ки хайхон чхел десе дар сурат мошин соз тохтесай. кадомитон мехаред марҳамат рақамошон мондаги ҳаста, метавонед маълумот пурраша аз рақами поёмода гиред. мошини фурӯши навбатии сайбардарон Opel Astra F дар кузофи седан, соли бароишаш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, объём мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошина мега ҳолаташ нағз дар ҳолати корӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонаи 70%, салон тоза, люк дорад, кор мекунад, яъне ки мошин мега тоза аст. камтарак ами краска капот болош, яъне ки камтар лакаш безиштаги дӯстон дига амаҷош 100% хоин ами хай мега хоин як болоша як лак мекунем, мошин бо тенҷ бад мешава, дига мега ҳамаҷош сафа чахол пихол, яъне ки салонш тоза ҳай бардорон. хай ани қадам мегирен. мошин дар шаҳри Хучанд Бозори нархаш 27000 сомония ки бозам савдо мекунем мега дар назди капоти мошин мега ки қариб дасти як одам гаштага, акулматашам набуда. марҳамат рақамошро дар поини видео ҳаста, метавонед маълумоти пурраша аз ами рақамо занг зада гирем. дӯстон, шумо агар хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо васаб рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшда реклама донем. имрӯз 12 мошини фурӯши пешкаш кардем. то видеои оянда худои нигҳбони ҳамаи шумо.